Safeda ho mere zanai boloma melarzam имтиҳони зиндагие мора месанҷа наёфтам ҷавоби як саволамай кӯдаким чӣ ба қадамҳои ки мода осонай курдақин мон ях кунам мегум либосомам кашм камтарак дар дивора дар дилам кашф кунам бо акаш бугум одамера ки дард дора ки зиндаги шикаста бо шаши хитча бардора ма одами хубам ба калам мегирам гандагима каси мада душманай бия гардан магира ма тайёрам не ки агар нашавау пешаймон фаҳмида бошам маънои зиндагира пешаймон худо хоҳад роҳи зиндагиро ҳозиёбам дар ин ҳолат ба навбат мешида ё сиёбам ма метарсам ки чӣ ба ҳози мана метарсам сафедаҳо мерезан ма меларзам шамоли сарди зимистон дарум нафаси сард медрояд дурум қини зиндагӣ сабаби хашми май сафедаҳо мерезан баробари ашки ман шамоли сарди зимистон дарум нафаси сард медрояд дурум қини зиндагӣ сабаби хашми май сафедаҳо мерезан баробари ашки ман сафедаҳо мерезан чашмои ма бехобай шамоли сарда берин баданам дар азобай бефарай бадан ба гапам накадеста ичира дареғ надонистана мира навиштеста мумкин иномай зиндагӣ ба мухлисомай мумкин бароя хелома террором ранги усома ма хубам да байни оила да байни ҷураҳом ая хел мирғошта боша арзишмандай ҷурабом 23 сол да дидам ама намуди одама я хелаш хирсанд я хелаш резон да коби дидама одаме ки партофтам рафт алакай пешаймонай не ки ман намондам диям бо расинам пошамона бо бидодаме ки дод вадаои қалбакӣ дарди танда ма ҷавоб метам дарди қалбакӣ ҷавоб мета да инами дар ҳама ҷо хомӯш ҷавобу мета ҳаёти номард гардонам вақтам брати чӣ намиёва тағйир айб да сари ҳар яки моай гунагор тақдир ма метарсам ки чӣ ба ҳози мана метарсам сафедаҳо мерезан ма меларзам шамоли сарди зимистон дарум нафаси сард медрояд дурум қини зиндагӣ сабаби хашми май сафедаҳо мерезан баробари ашки ман шамоли сарди зимистон дарум нафаси сард медрояд дурум қини зиндагӣ сабаби хашми май сафедаҳо мерезан баробари